Салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо Мега Бозор. Имрӯз 25 июл 2020 сол мо қарор дорем молбозори Қириллик Шанбозор. Имрӯз барои шумо нарх навои гӯсфандҳои калон майда ва серка ва такара навор карда ба шумо пешкаш мекунам. Бародарони азиз, имрӯз бозор хеле обод аст, одам бисёр, серка ва така, гӯсфандҳои калон майда бисёр даромадага. Видеоро то охир тамошо кунед, видео маъқул боша якта лайк монед, дар канал меҳмон боша обуна шавед. Марҳамат, мо ва шумо якҷоя рафтем. Мега Бозор. Лучший обзор. Чизм. Ана 400 мега, ина бозор 300 сум карда истода. Ина 300 сатсума. Берин yaxshi narx bo'ldi. Buni mana darbolosh mana internetga haydaydi. Buni ushlang avval, hayda, ushlang avval, ushlang baqa keling. Mana savdoga keling. Bu bachani ham oling, bachani ham qo'shing. 1 2 ushlang buni. 3 4 ushlang buni. Mana shu internet uchun barakasini bering. Bor baraka. 340 сум. 340 сум. Bering endi qancha qolmadi. Ina 400 mega 340 сум ina bozor karda istoda. Ne mega? Nechi bo'ladi bular bu? Ya 10 so'mga qaramang, berib yuboring, 10 so'm qolibdi. Bor baraka. Mana bitta xalq ko'radi. Bering. Bor baraka. Ana 340 so'm savdo shu. Ina ijara barracho tajribi 1100 so'm budasi. Meshudagi 1100 mega meshudagi judo karda girishdan kelmagan. Bitta arzon shud. Ha, барои ид ина арзон кардааст. Барои ид ходовой размер ҳами хеле. Ҳамин размерро. Да совлиқ ҳа? Ина иҷада совлиқҳо будааст 1700 мега, бозор 1400 сум нарх кардааст. Эшон Kerak 14 20 ming bering. Buni aytaman. Mayli, ul kiyrigi qolsa qolsin. Bor baraka. Ана бародарон азиз, иҷада гӯсфанди калон панҷи савдо шудааст. Савдо шудааст 3600 сум. Гӯсфанди калон, ина думбаҳошам калон 3600 савдо шудааст. Ина панҷи будааст. Будааст. Ина иҷада дӯстон азиз шак чору будааст. 1800 сар мешудааст то 2000 сомона. 2000 сомон калонош, майдош 1800 будааст. Бо арзон мешудааст. Иҷада шагам будааст, дурунишда чору ҳам ҳаст. Ҳамаш қӯчқор. Дӯстон азиз, иҷада баррачои нағз 1300 сар мешудааст то 1600 сум. Барои ид ба 100% мешавад. Гӯсфандҳои майда 1300 сар мешудааст то 1600 сум. Хеле qo'ylar bu. Ziddini aka, ziddidan kelgan. Гӯсфандҳои зиддӣ будааст. Айлайлоқ омадагӣ будааст. 1300 сум то 1600 сум. Qo'chqor hammasi. Hammasi qo'chqor ин. Серкаи калон бурамад. 4-ми 5 bu? 5 sola. Серкаи 5 sola. Серкаи 5 sola будааст. Чанд сум? 19 кар. 1900 сум бозор нарх кардааст. 2000 чанд сум худаш? 2200 сум. Бозор 1900 сум нарх кардааст. Серкаи 5 сола будааст. Дӯстон азиз, дар инҷа серкаҳо калон 2000 сар мешудааст то 2400 сума будааст. Серкаҳои нағз. Qana, qana. Shuni bitta reklama. Shu bachani echkilar bilan sizga o'xshagan reklama. Qassob. Qassob o'g'lim reklamaga nechta kishi? Bu qo'ylar nechidan ekan qo'ylar? Ha bu. 1300 сум. Гӯсфанд. Ина чанд сум сафед? Oldingizmi? Yo uyga ketadimi? Nechi pul aka? Dehqon xona мебарад ина. Барои хона овардааст. Ай яйлоқ. Инҷода баррачо 1500 мега бо арзон мешудааст. Ҳаммас як нарх бо савдо мешудааст, арзон мешудааст. 1500 мега. Ҳамаш кӯзия. Ду ҳазор сомон сар мешудааст то 2400 сом. 2000, 2100, 2300, 2400 сом. Инҷода якта совлуқа харидааст 1300 сом. Совлуқ будааст 1300 гирифтааст. Ана дӯстон аз инҷода серкаи калон 2500 сар мешудааст. Ина 2500 будааст. Ина ин калон 3000 будааст. Чанд сум кард ина? 2400 сум ҳамин калона бозор нарх кардааст, надодааст. Серкаи нағз. Bular nechidan ekan? 550, 1000 сум. Инаш 1700 сум будааст. 1700. Bular nima cho'rimi nima anon kattalari? 5 cho'ri. Cho'ri 5 будааст инҷода. Ани дута калона 3000 мега. Бозор 2400 сум нарх кардааст. Дӯстони азиз, инҷо ҳамаш як хел нарх будааст, 1500 сум бо арзон мешудааст. 1500 мега бо савдо мешудааст. Инҷода дута якчоя гӯсфанди калон савдо шудааст, 3100 сум. 3100 сум ҳар душ якчоя савдо шудааст. Ҳар душ барраша ин аст, 3100 сум якчоя савдо шудааст. Кадом блогерин? Ин мега бозор ака. Инҷода баррашаҳоро гирифтааст 1000 сумӣ. Ина қариб 4 8 дона будааст, 1000 сомонӣ харидааст. Ҳамаша як нарх 1000 сумӣ гирифтааст. Дӯстони азиз, инҷода серкаҳо будааст, калон 2000 сомонӣ мега бо арзон мешудааст. 2000 мега шохоша мини бо арзон мешудааст. Инҷода баррашаҳо будааст, 1300, 1400 сума будааст, бо арзон мешудааст. Тадбир гирифтан гир мега 1300. 1300 мега 1400, 1300 сум будааст. Qo'y almashib ketdi deb garantiya yuribdi-ku. Bu YouTube'ga chiqadimi deganda. YouTube'ga chiqadimi aka? Shunday ha. Ey, almashdingizlar. Mana do'stlar, injada гӯсфандои шак 2000 сум, 2100 сум, 2200 сум будааст. Mana shuni ham bir internet qo'yavering. 12da qaytdi. 2000 сум, 2100, инамё 2200 сум будааст. Ина якта майда будааст чанд сум? 1800 сум. Ина якта майда доштаи дурунишда 1800 сум будааст. Ина инҷа сар мешудааст 1500 сум то 2500 сум. Ина 1500 сум будааст. Ина ин тараф 2500 сум. Ин тараф 2500 сум будааст. Ина иҷада баррачаҳо ҳамаш як нарх 1200 суман. 1200 сум будааст, бо арзон мешудааст. Ҳамаш як хел нарх будааст. Нечидан қойла? Ина 1200 сум будааст. Баррачаҳо ин аст. Мега бозор. Ана иҷа сар мешудааст 1500, 1600 суман. 1500 суман будааст, 1600 суман баррачаҳо. Баррачаҳо ин аст, барои қурбонӣ ба 100% мешавад. Ана дӯстони азиз, иҷада баррачаҳо будааст, ина 850 сум сар мешудааст. Ай тараф 850 сума будааст. 850 сум сар мешудааст то 1200 сума будааст. Ин тараф 1200 сума. Дар иҷада якта нарх, ҳамаш 1400 будааст. Гӯсфандҳо як нарх будааст, 1400 сомонӣ. 1400 мега бо арзон мешавад. Ана бародарони азиз, аиҷа сар мешудааст 1000 сум то 1300 суман. 1000 сум, 1100, 1200. Ин тараф калонуш 1300 сума будааст. Ина бо якта гӯсфанд савдо шудааст 1400 сум. YouTube'ga chiqadi, xola qo'ying. YouTube'ga chiqadi qo'ying. 1400 савдо шудааст. Ular kelib chiqaradi. Ана бародарони азиз, аиҷа 1300 сар мешудааст то 3000 сомона гӯсфандо будааст. Аиси 1300 сум. Ай тараф 3000 сомон будааст. Калонуш 3000 сомон. Ko'ring aka. Sog'lom aya, sog'lom. Ина бо якта гӯсфанди нағз савдо шудааст 2100 сум. 2100 харидааст. 1200 сар мешудааст то 1400 суман. Баррачаҳо 1200, 1300, 1400 суман будааст. Баррачаҳо ин аст. Ана дӯстони азиз, дар иҷа гӯсфандҳо совлиқми буда? Совлиқ будааст 1400 сум, 1500 сум, 1600 сума будааст. Ҳамаш совлиқ будааст 1400 сар мешудааст то 1600 сум. 11,5 12 shunday qo'yib olamiz. Ана иҷада баррачаҳо будааст. Неча лира? Қан. Ина 1200 сум савдо шудааст.